салом дӯстони азиз, мана бо хоҳиши шумо имрӯзина мавзӯи мо картошка, сабзӣ ва пиёз. Дӯстони азиз, хай видеоро то охир тамошо кунед ва ҳатман касе ки ба канали мо обуна нашудааст, марҳамат обуна шавед ва аз навигариҳои нарху наво бохабар гардед. Дӯстони азиз, ҳатман ҳамин видеоро лайк ва поделиса карданро фаромӯш насозед. Дӯстони азиз, моинда ку масхара накунӣ. ин шалғам чанд пул? Банчаш як банчаш мана 2 сомон. Дӯстони азиз, капуста чӣ? Якча гузорим килош 4 сомон. Аз якча сиёмкара мебурем. ин картошка чека? Картошкаам ба фикрам ин майда 3 кило, 3 кило, 2,5 кило, 2,5 кило. Сабзи 3 кило. Ҳисоби 10 сомон ба 3 кило мехадам. Пиёз? Пиёзам 10 сомон ба 3 кило. Дӯстони азиз, ин молига ҳама картошка нархаш яхла. Дӯстони азиз, ин картошкое ки чӣ хеле дида истодед, ҳамаш нарху навоошон як хел аст. ин лаблабу. ин лаблабу чанд шуда сака? Лаблабу 1 килош 5 сомон. ана чеснок аз якча як тобусирои сиёмка кара мерим. ин якта банчаш чанд пул апе? 5 сомон. ҳама чизо бозоранда фаровоне. пиёзи сурх чӣ? 10 сомон ба 2,5 кило. пиёзи сурх 10 сомон ба 2,5 кило. ҳама ҷои нархаш як хел. далчи навардан нагирим небудагист. инҷа бозори шаҳри Кӯни Бодом. видеои нав-нави моро интизор бошед дӯстони азиз.